салом бинандагони хабар тиҷӣ, умедворам ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. ба ҷуз аз Тоҷикистону чанд давлати дигари Осиёи Марказӣ ва Федератсияи Русия бо кишварҳои дигар парвозҳои чартериро бекор кард. Сар аз 21 сентябр Русия тамоми парвозҳои чартериро бекор мекунад. Аммо Тоҷикистон ин навбат низ аз рӯйхати давлатҳое ки минбаъд парвозҳо аз Русия ба он ҷо бидуни чартер роҳандозӣ мешаванд, боз канор монд. Намедонед барои чӣ ин хел карда истодааст. Русия хеле Тоҷикистонро хафо монда истодааст. Дақиқатан маълум нест ки аз кай равобити ҳавои миёни Тоҷикистону Русия бе парвозҳои чартерӣ барқарор мешавад. Зимнан давлати Русия боз бо 4 кишвари дигар аз ҷумла Қирғизистон, Беларус ва Казокистон иҷозати парвозҳои мустақим дод. Ҳамчунин сар аз 27 сентябр парвозҳо аз Русия самти Кореяи Ҷанубӣ амалӣ мешаванд. Ин парвозҳо ҳафтае як маротиба сурат мегирад. Тасаввуфорар аст он ки аз барқарор шудани равобити ҳавои миёни Русия ва Тоҷикистон хабаре нест. Бар тибқи баъзе маълумотҳо, эҳтимолан равобити ҳавои миёни ин ду кишвар моҳи оянда барқарор мешавад. Қаблан мақомоти Тоҷикистон омодагиашонро барои оғози парвозҳо ба шаҳрҳои Русия ба риояи қоидаҳои беҳдоштӣ баён доштанд. Аммо Русия ҳанӯз тасмими ниҳоӣ барои оғози парвозҳоро эълон накардааст. Чунки чӣ хеле гуфта буданд, баъд аз 15 сентябр ҳамаи парвозҳо боз мешавад ва чӣ хеле ки мебинем Тоҷикистонро боз қафо монд. Ва дӯстони азиз, дар комментария ҳатман нависед, шумо чӣ хел парвозҳо карда истодан, чартерӣ шуда истодааст? Ва ба фикри ман ки моҳҳои ноябр ва декабр боз хоҳад шуд. ҳатман нависед дар комментария.